Салому алейкум, дӯстони азизам. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. Чанд рӯз буд, ки дар канали мо влог набуд. Хостам имрӯз барои шумо влог съёмка кунам. Влоги имрӯзаи мо сар мешавад аз завтрак тайёр кардан. Имрӯзам хел шавҳарама роҳӣ кардам, рафтан ай бозор, барои мо колбаса, сосискаи ҳалол овардан. Он карат мо гирифтагӣ будем дигар намудаша, ин карат гирифтем бо ин намудаш ва ёша ҳамаша харидиян, тамом шудагӣ будай. Ина инҷа ҳамашта ҳалол навистагӣ. Инашам вай колбасаи копчёный, инашам ҳалол навистагӣ. Ҳозира ман гуфтам, барои субҳона колбаса кати тухм тайёр кунам. Бо ма бошед, дӯстонам. Ҳозир ман инҷа об гирифтаму ва инҷа сковородкая мондам. Ман барои худам жареный мекунам, а барои шавҳарама меҷӯшонам сосиская, чунки ва ё жареный вай сосискара нағз намебинанд. Ман инҷа тухм задаму сосиска ҷӯшидеста. Барои худам ҳозир жареный мекунам сосискара. Инҷада вареный сосиска. Дар оғӯши ту мемирам, дар оғӯше, ки аз гарми ҷонсӯзи танат сӯзам, дар оғӯше, ки аз лабҳои нармат бо даҳон нӯшам, дар оғӯши ту мемирам, дар оғӯше, ки бо рағми хазонҳо сабзу гул пӯшам, дар оғӯше, ки аз эҳсоси ларзишҳои рӯёиш мадҳушам, дар оғӯше, ки бори зиндагӣ меафтад аз дӯшам, дар оғӯше, ки мегардад ҳама дунё фаромӯшам, дар оғӯше, ки ҷои доду фарёд аст хомӯшам. Маро ин дам чӣ давлат ҳаст, ки бо ту ҳамоғӯшам? Дар оғӯши ту мемирам. Имрӯз Микаэлда вай заказ кардагӣ будем, ходунок омад, интернет магазин заказ кардагӣ будем. Хеле бениҳоят хушрӯ, майдача бозӣ карда. Дӯстонам, мо хел ин хона мекушем, боромона ҳамаша ҷамъ кардестем, натарсен, инҷа ҳама хел ҷамъу гир кардастем. Барои ин хона мо дигар хона раҳкем, квартира ёфтем, квартираи нав. Барои ҳама хел ҷамъ кардестем сеткаи калонда. Дӯстони азизам, мо ҳама чизомона ҷамъ кардем. Ягон чи, ягон чим хел мелочи монд, тамом, дигар ҳамаро хел сеткаи калонда ҷо кардем. Инҷода ҳами қадар либосу чизо, ина ин пакети калон либосо, дута сумка либосо, он тарафта бо дута коробкаи дигар ай кӯдак. Ин қадар чизои бисёр мо доштем, худамонам намефаҳмем, ин қадар чизо дар инҷа чӣ хел ҷо гирифта гуфта. Вақте ки ҷамъ мекунӣ, ҷамъ мекунӣ, ҳамин қадар сетка бисёр мешуда. Мо хонаи нав ёфтагием, дӯстонам, квартираи нав гирифтем. Паго меравем, договор мекунем, иншоалло, меравем он хона. Инҷода мо комната снимать мекардем, квартира гирифтем. Инҷода фақат худамон, бе хозяин, бе ҳеҷ ки, ҳамин хел пулаша метиҳему зиндагӣ мекунем. Хел, дӯстони азизам, ни азизам, бо дар инҷо ду коробкаи дигар. Ҳамин ин хел пакет барои дутурин бай либосҳои ҳамин хел майдача. Ҳамин хел, дӯстони азизам, қариб моям ҷамъгир кардем, пага иншоалло меравем. Алейкум, дӯстони азизам. Имрӯз 15-уми октябр. Имрӯз мо дигар ҷо кӯчидестем. Набинен, ҳамаи боромона ҷамъ кардем, поён фуровардем. Ҳамхел ҳозир ждать дорем, ки шавҳарам ягон мошин гирифта биёранд. Микаэлҷон, ждать кардестем ҳамаи мо, инқадар мошина, инқадар борора дигар ҷо бурданамон дар кор. Имрӯз мо да ҳаво камтарак шамолак. Мо ай дина ҷобаҷо кардестем, дина хона кофтем 14-ум. Имрӯз рафтан договор кардан шавҳарамшон, калита гирифтан. Ҳозир акнун бояд боромона гирифта барем, зиндагӣ кунем дар хона. Фикр кардем, ки мо камтарак бор дорем дар як комната, ки ҳамин ҷамъ кардем, ҷамъ кардем. Ростӣ, ҳанами қадар сетка сеткача шуд. Баъзе калоноша бурда мондан дар хона. Акнун ҳамаи иноя ҷобаҷо карданамон дар кор рафта дар хонаҳо. Дӯстони азизам, мо мошин ба шиштем, михол ҳамаи чизомона ҷо кардем. Ҳозир акнун, иншааллоҳ, меравем ба хонаи нав. Дӯстони азизам, мо аллакай омадем хонаи навмон. Либосо, ҳама чизомона ҷобаҷо карда гузоштем. Мо ҳаштум этажда зиндагӣ мекунем. Ин вида бинем, чӣ хеле беҳад хушрӯ. Мо парки калон дорем дар пушти хонамон. Як рӯз, не, як рӯз ман, иншааллоҳ, румтур барои шумо съёмка карда, хонаамонро нишон медиҳам, мегӯям, ки чанд сумда гирифтем ва барои чӣ мо омадем дигар квартира. Ҳамашро дар дигар влог мефаҳмед. Хостам камтар кухня ҷобаҷо кунам, кане бинам, чӣ ҳаст, чӣ нест гуфта. Ҳамин хона барои мо дамондагиам ҳамин хел тарелкачако, ҳар намуд тарелка, ду дона ҳамин хел косача. Ин косаҳои худамон буд, овардем. Дутаи дига хел тарелкача харида мондиям. Имрӯз бо мо бозор рафтанием, бозор не, магазини Ашан рафтанием, ки барои хона ягон чизи нағз харем. Хона ҳеҷ чиз надорад, он қадар корча надорад, ҳамин чанд қай ҳаст. Ҳана инҷода, инҷа як порядка хушрӯ кардан мондан дар кор. Нав ки омаде, ҳама мехел мондагия, ҳамая шушта тоза кардан дар корай. Имрӯз бо Ашан рафтанием барои продуктаи хона, чизе ки дар хона надорем, харем. Ва ина мехел, дӯстони азизам, ина Микаил дар хонаи нав ҳамихел поло тоза, михел рафта омадан мегирам, якҷо намешинад. Ина ина харидем ходунока. Дар ходунок вообще намешинад. Мешина, ки музика дорад, ин метарсаи музикаш, гиря мекунад, ки ман афрӯем, ман худам ҳамихел рафта тайк ба таги ҳама ҷо гардам.